خبر از خویش ندارم، سری خود نیز نخورم. салом сомиёни азиз, шаҳри ҷанбастии хабарҳои рӯзро аз студияи марказии радиои Муҷил мустақиман мешунавед. соат дар Москав 16:40. шунавандагони азиз, тавре дар барномаҳои хабарии рӯзҳои гузашта иттилоъ дода будем. аз оғози соли 2020 нархи моҳонаи иҷозатномаи фаъолияти меҳнатӣ ё патент барои муҳоҷирон дар баъзе аз минтақаҳои Русия боло меравад. шаҳри Санкт-Петербург низ истисно нест ва аллакай нархи моҳонаи пардохти патент барои соли 2020 тасдиқ шудааст. дар шаҳри Санкт-Петербург ки дуввумин шаҳри калонии Русия маҳсуб меёбад, муҳоҷирони меҳнатӣ хусусан шаҳрвандони Тоҷикистон кам нестанд. дар асоси дархости расмии губернатори шаҳри Санкт-Петербург Александр Пеглов рӯзи 13 ноябри соли 2019 вакилони маҷлиси қонунгузории ин шаҳр баъди райдиҳӣ бо қабули қарор нархи патентро дар шаҳри Санкт-Петербург аз оғози соли 2020 боло бурданд. ҳамин тавр шаҳрвандони хориҷие ки дар асоси иҷозатномаи фаъолияти меҳнатӣ ё патент дар ин шаҳр буду бош мекунанд, аз моҳи январи соли 2020 бояд 4000 рубл ҳар моҳ пардохт кунанд. бино ба иттилоъ дар шаҳри Санкт-Петербург маоши ҳадди аққали миёна барои муҳоҷирони меҳнатӣ дар як моҳ 29200 рублро ташкил медиҳад. тибқи маълумоти расмии мақомот ба шаҳри Санкт-Петербург дар як сол зиёда аз 300 000 нафар муҳоҷирони меҳнатӣ сафар мекунанд. дар соли 2018 шумораи муҳоҷирони меҳнатӣ ки тибқи патент дар ин шаҳри Русия фаъолият кардаанд 237 000 нафар гуфта мешавад. ҳамин тавр буҷаи шаҳри Санкт-Петербург 7.3 миллиард рубл аз ҳисоби муҳоҷирон пур мегардад. аз ин пеш мақомоти Русия нархи моҳонаи патентро аввалан дар шаҳри Москав боло бурданд. айни замон муҳоҷирон барои як моҳи фаъолияти меҳнатии худ дар шаҳри Москав 5000 рубл пардохт мекунанд. арзиши болорафтаи патент дар пойтахти Русия шуруъ аз соли 2020 350 рублро дар бар мегирад. яъне аз моҳи январи соли 2020 муҳоҷирони меҳнатӣ дар шаҳри Москав 5350 рубл пардохт хоҳанд кард. моҳонаи патент барои фаъолияти меҳнатии муҳоҷирон дар Москав соли 2018 4500 рубл қимат дошт ва онро соли 2019 мақомот ба 5000 рубл расониданд ва инак соли 2020 наздик шуда истодааст. аллакай нархи болорафтаи патент муайян ва тасдиқ гардидааст. барои шаҳрвандони Тоҷикистон ки узви иттиҳоди иқтисодии зери назари Русия нест, ҷиҳати фаъолияти меҳнатӣ дар Русия доштани патент ҳатм мебошад. дар баробари тоҷикистониҳо нархи болорафтаи патент дар Русия ба шаҳрвандони Ӯзбекистон, Озарбойҷон, Молдова ва Украина низ дахл дорад. идомаи барномаи хабар. баҳси ҳамла ва озодии 6000 нафар аз зиндонҳои шӯрои амнияти Тоҷикистон. баъд аз тақрибан 10 рӯзи ҳамла ба дидбонгоҳи Ишқобод дар марзи Тоҷикистон Ӯзбекистон ин масъала дар нишасти шӯрои амнияти Тоҷикистон баррасӣ шуд. ҷалса рӯзи 14 ноябр дар душанбе баргузор гардид. мақомот гуфтанд дар бораи ҳамла ба дидбонгоҳ ва масоили дигар додситони кул, вазирони корҳои дохилӣ ва мудофиа, раиси кумитаи давлатии амнияти миллӣ ва фармондеҳи нирӯҳои марзбонӣ гузориш доданд. дар ҳоли ҳозир ҷузъиёти суҳбатҳои онҳо маълум нест. дар ҳамлаи шаби 6 ноябр дар дидбонгоҳи Ишқобод дар ҳудуди ноҳияи Рудакӣ ва дар марзи Тоҷикистон Ӯзбекистон 15 ҳамлавар ва чанд тан аз нерӯҳои марзбонӣ ва милиса кушта, 5 ҳамлавар дастгир шуданд. мақомот гуфтанд ки ҳамла кори ҷангҷӯёни гурӯҳи ваҳшатафкани давлати исломӣ аст ва ба иттилои расмӣ онҳо аз ноҳияи қалъаи зоғи Афғонистон омаданд. доиш низ масъулияти ҳамларо ба дӯш гирифт, вале ҳамчунон фарзия ва гумонарзиҳони дигаре дар ҷомеа ва расонаҳо вуҷуд дорад. мақомоти Афғонистон убури
ҳаросафканро аз марз рад карданд. дар шабу рӯз ҳодиса раис ҷумҳурии тоҷикистон бо сафари расмӣ дар аврупо буд ва ин ҳодиса бори нахост ба ҳузури ӯ муҳокима мешавад. дар нишасти шӯрои амният масъалаи иҷрои қонуни афв низ баррасӣ шудааст. мансурҷон умаров сардори раёсати зиндонҳои тоҷикистон гуфт то кунун 6000 нафар аз маҳбасҳо озод шуданд. департаменти давлатӣ ё худ вазорати умури хориҷаи амрико ҷумҳурии тоҷикистонро ба қатори давлатҳои шомил кард ки ба далоили терроризм ва бехатарии сайёҳон шаҳрвандонаш ҳангоми сафар ба ин мамлакат бояд ниҳоят эҳтиёт кунанд. огоҳии мазкур рӯзи 13 ноябр баъд аз 7 рӯзи сипарӣ аз ҳамлаи террористӣ ба дидбонгоҳи дар сарҳади давлатии тоҷикистон нашр гардид. дар огоҳиномаи департаменти иёлоти муттаҳида гуфта мешавад ки шаҳрвандони амрико бояд рафтан ба ҷойҳои серода ва истифода аз нақлиёти ҷамъиятии тоҷикистон худдорӣ кунанд. ҳамчунин дар огоҳиномаи вазорати умури хориҷаи амрико аз ҳамла ба сайёҳони хориҷӣ дар ҳудуди ноҳияи Данғараи вилояти Хаталони Тоҷикистон ёд шудааст ки дар он вақт миёни кушташудаҳо 2 нафарашон шаҳрвандони иёлоти муттаҳидаи амрико буданд. департаменти давлатии амрико ҳамчунин аз шаҳрвандонаш хостааст ки ҳангоми сафар ба Тоҷикистон муроқиби худ бошанд ва аз эҳтиёт кор гиранд. дар сурати эҳсоси хатар ва ба амал омадани воқеае дар зудтарин фурсат ба консулгари наздик ва ё сафорати иёлоти муттаҳида муроҷиат кунанд ва ҳамеша пайгири хабарҳо дар сомонаи расмии департаменти давлатӣ дар фейсбук ва твиттер бошанд. вазорати умури хориҷаи амрико дар бахши машваратҳо барои сайёҳон кишварҳои ҷаҳонро аз назари бехатарӣ ва таъмини амният ба 4 гурӯҳ ҷудо мекунад. ҷумҳурии тоҷикистон аз соли 2018 инҷониб дар ин радабандӣ дар зинаи дуюм қарор дорад. ҳамчунин департаменти давлатии иёлоти муттаҳида ҷумҳурии исломии афғонистонро ки ҳамсояи кишвари тоҷикистон аст дар зинаи 4 дохил намуда аз шаҳрвандонаш хостааст ки сафар ба ин мамлакатро бозбинӣ кунанд чун таъмини чораҳои амниятиву бехатарӣ барои сайёҳонро дар афғонистон касе кафолат дода наметавонад. дар баробари департаменти давлатии амрико ҳукумати бритониё низ ҳафтаи сипарӣ гардида дар изҳороти расмие бо ёдоварӣ аз ҳамлаи ифротиён ба дидбонгоҳи сарҳадӣ дар ҳудуди ноҳияи рӯдакӣ аз эҳтимоли такрории ҳамлаҳои террористӣ дар хоки тоҷикистон ҳушдор додааст. дар изҳороти расмии худ ҳукумати бритониё аз шаҳрвандонаш хост ки ҳангоми сафар ба тоҷикистон хусусан ба вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва минтақаҳои сарҳадии Тоҷикистону Афғонистон ҷиддӣ аз эҳтиёт кор бигиранд. дар сурати пешомадани мушкил зуд ба сафорат дар тамос бароянд. мақомоти Тоҷикистон ҳамеша омодагии худро дар мубориза бо ифротиён ва терроризм таъкид мекунанд ва ҳамин аст ки дар ҳамлаи террористии ифротиён ки дар гузаргоҳи сарҳади Ишқобод воқеъ дар ноҳияи рӯдаке сурат гирифт касе аз сокинони осоиштаи маҳаллӣ хушбахтона зарар надиданд. шунавандагони азиз, шумо барномаи мустақими хабар аз радиои муҳоҷир шунида истодед. фейсбук 5.4 миллиард саҳифаи фейкро пок кард. аз тоҷикистон ҳам ҳаст. масъулони фейсбук, як шабакаи иҷтимоии маъруф дар тоҷикистону ҷаҳон, гуфтанд ки дар мубориза бар зидди нашри иттилооти дурӯғ 5.4 миллиард ҳисоб аккаунтҳои қалбакӣ ё фейкро пок карданд. ширкат рӯзи 12 ноябр дар гузорише гуфт тавоноии худро барои ташхис ва пешгирӣ аз талошҳои сохтани ҳисобҳои дурӯғин ва матолиби тавҳиномез беҳбуд бахшидем. маълум нест оё саҳифаҳои қалбакии корбарони фейсбук дар тоҷикистон низ пок шудаанд ё на. масъулони шабака мегӯянд аксар ҳисобҳои ҷаълӣ қабл аз он ки фурсате барои табдил шудан ва корбарони фаъоли ин шабакаи иҷтимоӣ дошта бошанд баста шуданд. фейсбук тахмин мезанад ки ҳудуди 5% аз 145 миллиард ҳисоби корбарони фаъоли он қалбакӣ аст. дар тоҷикистон аз баъзе корбарон аз саҳифаҳои ҷаълӣ истифода мекунанд. як гурӯҳ бо гузоштани аксу номи дурӯғин мехоҳанд баъзе аз мушкилии ҷомеаро ошкор кунанд. гурӯҳи дигар аз чунин саҳифаҳо бар зидди мухолифин ё алайҳи мақомоти давлатӣ истифода мекунанд. бархе онро ба таблиғи дин ё ҷангҷӯӣ табдил доданд. аз Сомуддин Атоев, коршиноси фаноовариҳои нав, мегӯяд саҳифаҳои қалбакии корбарони тоҷик дар фейсбук зиёд аст, аммо афзуд фикр намекунам дар шумораи саҳифаҳои қалбакие ки масъулони фейсбук муайян пок кардан аз тоҷикистону минтақаҳои ҳам зиёд бошанд, чунки яке аз роҳҳои огоҳ шудан аз аккаунтҳои фейк
худи корбарони фейсбук ҳастанд. онҳо бояд ҳар замон дар ин бора шикоят кунанд, афзуд ӯ. ба қавли Асомуддин Атоев дар фейсбук меъёре ҳаст ки на ҳама корбарон аз он истифода мекунанд. то ба дари саҳифаҳои қалбакӣ қуфл зада шавад. ӯ гуфт шарти он ба забони англисиву русӣ навишта шудааст. шояд бисёриҳо огоҳ нестанд, фикр мекунанд онҳое ки русиву англисиро низ медонанд аз ин меъёрҳо истифода баранд. ба ҳар сурат барои шинос шудан ба қоидаҳо аз шикоят бурдан аз рӯи аккаунтҳо ва навиштаҳое ки боварӣ бахш нестанд фурсат зарур аст. бино ба омори охирин аз 9 миллиону 100 ҳазор аҳолии Тоҷикистон танҳо каме беш аз 3 миллион ба интернет дастрасӣ доранд. фейсбук бо пеш аз 200 ҳазор корбар сеюмин шабакаи иҷтимоии пуристифода дар Тоҷикистон будааст. ширкати фейсбук рӯзи чаҳоршанбе дар гузориши худ гуфт аз моҳи апрел то сентябри имсол беш аз 18 миллион маводу аксҳои бараҳнагӣ ва истисмори ҷинсии кӯдаконро низ пок кардааст, ки назар ба 6 моҳи қабл 13 миллион бештар будааст. гуфта шудааст ки афзоиш бинобар беҳтар шудани ташхис аст. ба иловаи ин фейсбук гуфтааст дар ин давра беш аз 11 миллион маводи барангехтани нафрату хусуматро ҳифз кардааст. ширкати фейсбук мегӯяд ба таври фаъол барои аз байн бурдани суханрониҳои барангезандаи нафрат шурӯъ кардааст. равише ки бо бархе аз муҳтавои ифротгароёна, кӯдакгузорӣ ва маводи дигар анҷом медиҳад. гузориши аввали фақат шомили маълумот дар бораи Алқоида, Давлати Исломӣ ва гурӯҳҳои ҳамкору вобастаи он буд. охирин гузоришҳо нишон додааст ки фейсбук матолиби ирсолшуда ва воситаи гурӯҳҳои ифротӣ ғайри Доиш ва Алқоидаро нисбат ба ин ду созмон камтар мушоҳида мекунад. дар Тоҷикистон низ бархеҳо шабакаи иҷтимоӣ манбаи ифротишавии ҷавонон медонанд, чунки тибқи омори расмӣ садҳо ҷавони тоҷик тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ мағзшӯй шуда ба сафи гурӯҳҳои тундрав дар Сурия ва Ироқ пайвастанд. Қоҳир Расулзода, нахуст вазири Тоҷикистон, низ моҳи сентябри имсол аз минбари Созмони Милали Муттаҳид хост кишварҳои узв барои муқобила аз истифодаи интернет барои паҳн кардани ақоиди ифротӣ ва ҷалби ҷавонон ба гурӯҳҳои террористӣ кори бештар кунанд. ин чаҳорумин гузориши фейсбук дар бораи амалӣ шудани меъёрҳои ин шабакаи иҷтимоӣ аст. масъулонаш гуфтанд ки сармояҳои зиёдеро барои ёфтан ва ҳафзи ҳисобҳои сохташуда барои фиреби мардум анҷом доданд. онҳо мегӯянд аз ин пештар розиянд, вале медонанд ки ҳанӯз хатоҳо метавонад рух диҳанд. шунавандагони азиз, барномаи иттилоъоти хабарро мустақиман аз радиои Муҳоҷир шунуда истодаед. дар ҷаласаи консулии Тоҷикистону ҷумҳурии Исломии Эрон дар қатори масъалаҳои ҳамкориҳои илмӣ ҷиҳати тақвияти додугирӣ байни муассисаҳои таҳсилоти олии ҳарду кишвар, қочоқи инсон ва ҷилавгирӣ аз будубоши ғайриқонунии шаҳрвандони якдигар, ҳамчунин масъалаи содагардонидани дарёфти раводид низ баррасӣ карданд. Радиои Озодӣ менависад ки масъулони сафорати Эрон дарёфти раводид барои равои шаҳрвандони ҳарду кишварро чун масъалаи мушкил намепиндоранд, вале хоҳони сода кардани гирифтани раводид ҳастанд. дар идомаи сомонаи мазкур менависад ки то 3 соли пеш барои шаҳрвандони ҷумҳурии Исломии Эрон раводиди фурудгоҳӣ вуҷуд дошт ва шаҳрвандони Эрон он замон метавонистанд дар фурудгоҳ бемушкил соҳиби раводид шаванд. ҳоло визаи фурудгоҳӣ мавҷуд нест ва шаҳрвандони Эрон бо дарёфти визаи электронӣ аз Теҳрон метавонанд ба Душанбе сафар кунанд. идомаи барномаи хабарро шунида истодаед. ҷасади кӯҳнаварди русро баъди 3 моҳ дар Сангвор ёфтанд. шикорчиён дар ноҳияи Сангвори Тоҷикистон тавилдараи пешин пораҳои ҷасад ва шиносномаи Ирина Третьякова кӯҳнаварди русро пайдо карданд. Третьяковаи 61 сола моҳи августи имсол ҳамроҳи 4 кӯҳнаварди дигари рус Александр Калпаков, Георгий Ретман ва Виктория Ким ба ноҳияи Сангвор омада буданд. аммо ҳангоми убури мавзеи шикорбас дар давраи Қирғизоб ба дарё афтод. Корманди Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон аз 20 августи имсол боз дар ҷустуҷӯи ҷасади ин кӯҳнаварди рус буданд. Темур Исматов, молики як шикоргоҳ дар ноҳияи Сангвор, рӯзи 13 ноябр ба Радиои Озодӣ гуфт ҳамкорони ӯ дар мавзеи баҳамоии шохоби Қирғизоб, Ванҷоб ва Ғармоб ки руди хингборро ба вуҷуд меоранд, бозмондаҳои ҷасад ва мӯи сарро пайдо карданд. маро ба ҷои ҳодиса даъват карданд. вақте рафтем борхалта
рюкзак ёфтем. дар дохилаш шиносномаи Ирина Третьякова ва корти бонкӣ беш аз 16 000 рубли русӣ ва $200 буд. зуд ба кормандони шуъбаи умури дохилӣ хабар додем ва онҳо омада ташхис карданд ва барои ташхиси ДНК мавод гирифтанд, нақл кард ӯ. махомот гуфтанд натиҷаи ташхисро интизоранд. исматов мегӯяд дарё ҷасадро тақрибан 2 километр поинтар бурда ба соҳил ҳаво додааст. аммо дар ин фурсат ҳайвонҳои ваҳшӣ ба эҳтимоли зиёд хирсҳо ҷасадро хӯрданд ва аз он қисмати мӯй ва пораҳои алоҳида ва устухон мондаасту бас. ҳамсӯҳбати мо гуфт ин мавзеъ аз маҳалли сукунати мардум хеле дур ҷойгир аст ва наздиктарин деҳа ба ин ҷо рӯстои Арзинги Сангвор мебошад. исматов гуфт дар қисмати болотари мавзеъ шикоргоҳ доранд ва нахчир мепарваранд ва ҷангалбулҳои ширкати ӯ доим минтақаро назорат мекунанд то шикори ғайриқонунӣ сурат нагирад. дар ин асно онҳо тасодуфан ба бозмондаҳои ҷасади кӯҳнаварди рус дучор омаданд. барои фатҳи қуллаҳо кӯҳнавардон аз хориҷа зиёд ба Тоҷикистон меоянд ва гоҳи ин сафар ба фоҷиа меанҷомад. моҳи июли соли 2019 Василий Дроздов, кӯҳнаварди маъруф аз вилояти Архангельски, Русия, ҳангоми фатҳи қуллаи дар бодхона дар қаторкӯҳи Зарафшон ба таври фоҷиавӣ ҳалок шуд. Дроздов дар фатҳи қулла ба кӯҳнаварди бо таҷрибаи вилояти Архангельск Дмитрий Чернишев, Дмитрий Шпилёв ва Михаил Насенко иштирок доштааст. онҳо ҷасади Дроздовро ба Душанбе оварданд ва ба зодгоҳаш Архангельск фиристоданд. моҳи августи соли 2016 дар пайи фоҷиаи ҳангоми фатҳи қуллаи Исмоили Сомонӣ ду кӯҳнаварди бо таҷрибаи рус Михаил Волков ва Наталья Цветова дар баландии 6800 метр қурбони тарма шуданд, ҷони худро аз даст доданд. соли 2011 дар бораи марги як кӯҳнаварди олмонӣ дар кӯҳҳои Фони вилояти Суғ низ хабар пахш шуда буд. соли 2017 Аҳмади Некбаён, кӯҳнаварди 58-солаи Эрон, ҳангоми фатҳи қуллаи Карл Маркс воқеъ дар ноҳияи Ичкошим, вилояти Бадахшони Тоҷикистон ҳалок шуд. дафтари матбуотии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд иттилоъ медиҳад ки бори нахуст дастаи хонандагони болаю қад аз ҳисоби муассилини муассисаҳои таълимии вилоят ба шаҳри Дубай, Аморати Муттаҳидаи Араб баҳри ширкат дар озмуни байналмилалӣ сафарбар гардиданд. дар озмуни мазкур толибилмон 197 кишвари ҷаҳон тамоми 4 рӯз дар маҷмӯаи фарҳангӣ варзишии фестивал Арена Дубай роботҳои ихтироъкардаи худро пешкаши ҳакамон гардониданд. хонандагони тоҷик дар ин озмуни байналмилалӣ тавонистанд мақоми дуюмро соҳиб гарданд ки ин аввалин дастоварди толибилмон дар сатҳи озмунҳои байналмилалӣ оид ба ихтирои роботҳо гуфта мешавад. идомаи барномаи хабар. шунавандагони азиз, як эълон низ дорем. рӯзи 14 ноябр, яъне шоми имрӯз соати 18 ба вақти Москав дар студияи марказии радиои Муҳоҷир пахши мустақими мусоҳибаи ҳуқуқшиносони соҳаи муҳоҷират Валентина Чупик ва Анвар Бобоев доир мегардад. шумо метавонед саволҳои худро вобаста ба ҳолати гирифтани манзили иқоматӣ буду бош дар қаламрави Федератсияи Русия ба расмиятдарории ҳуҷҷатҳо тибқи талаботи қонунгузории меҳнат ба кор даромадан ва аз кор хориҷ гаштан, гирифтани музди меҳнат аз корфармо ва ё кордиҳанда, ҳимояти худ дар мақомоти судӣ, муносибат бо пулис ҳангоми вохӯрдан ва ё муроҷиат ва гузаштани хати сарҳади давлатӣ ба радиои Муҳоҷир тариқи SMS паёмак дар шабакаи иҷтимоии Facebook, Instagram, Имо, ВКонтакте ва ё дар WhatsApp ба шумораи 8965 151 014 ё ин ки 8967 111 56 46 солҳои худро бифиристед ва дар ҷараёни барнома ки бо пахши мустақим доир мегардад занг зада ба суолҳои худ ҷавобҳои мушаххас гиред. фаромӯш насозед, пахши мустақим шоми имрӯз соати 18 баргузор мегардад. сомиёни азиз, дар охири бахши хабарӣ шуморо бо обу ҳаво шинос мекунем. 15 ноябр дар Душанбе ва ноҳияҳои атрофи он ҳавои гарми офтобӣ дар назар аст. ҳарорати ҳаво рӯзона 14-16, шабона 6-8 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Москав, пойтахти Русия, 15 ноябр бошад, ҳавои бебориш гуфта мешавад. рӯзона ҳарорат 4-5, шабона 1-2 дараҷа гарм мешавад. дар Санкт-Петербург низ давоми рӯз боришот намешавад. шамол аз самти шарқ 2-6 метр дар сония мевазад. ҳаво рӯзона 3-6, шабона 3 дараҷа гармиро дар бар мегирад. ҳавои шаҳри Самара офтобӣ буда, боришот дар назар нест. гармии ҳаво рӯзона ба 2-4 дараҷа мерасад, вале шабона тағйир карда то 2 дараҷа
خنک می شود. هوا در شهر کراسنودار دوامی روز آفتابی می باشد. روزانه 13-16 درجه بوده، شبانه 3-6 درجه به گرمی می رسد. در کراسنویارسک برعکس هوا برفی بوده، روزانه 20-22 و شبانه تا 24 درجه خنک می شود. شرح آخرین خبرهای روز را از رادیو مهاجر مستقیما شنیدید. در ساعتی من بعدی پخش مستقیم را انتظار باشید. سلامت باشید.